салом алейкум бародарони азиз, субҳи зебои шумо бахайр. имрӯз 12 апрели соли 2025 инҷо осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ, Республикаи Тоҷикистон, ноҳияи Айнӣ, деҳаи Путхин. ин боғи 100-солагӣ, яъне боғи 100-солагӣ ба номи соҳибов Тоҳир, ки чандин солҳо раиси колхози Сталин дар Дарии Фондарё буданд. инчунин военком дар бисёр соҳаҳо хизмат кардагӣ ҳастанд. мана инҷа боғ ба номи ҳамон кас ҳаст. ин боғ боғи олучазор ва дар инҷо 100 синапоя гузошта шудааст, ки истироҳаткунандагон ҳар рӯз вақте ки дар инҷо истироҳат мекунанд, ба худ як талқин мекунанд, ки то 100-солагӣ бемор намешаванд, умри дароз мебинанд ва доим мегӯянд, ки ман солим, ман ҷавон, ман хушрӯй, ман бою бадавлат, ман то 100-солагӣ умри пурбаракат мебинам. нияти нағз нисфи давлат аст ва табиати зебо ба одамо нерӯ мебахшад, яъне ки қувва, энергия. мо энергия қувва аз куҷо мегирем? мана бинед офтоб, аз дарахтҳо, аз замин, аз муҳити гирду атроф. саломат бошед, 100-сола шавед, ҳама вақт дар фазои дунё сулҳ пойдор бошад. марҳамат ба осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ.